деҳқонону кишоварзони мамлакат баробари кишти сабзавот боз дар заминҳои лалмии бекорхобида ба кишти полезӣ машғул мебошанд. Камолиддин Ҳаитов тӯли 4 сол мешавад ки дар хоҷагии деҳқонии Тоҳир ба парвариши тарбузу харбуза машғул аст. ҳамчунин дар заминҳо помидору бодринг, пиёзу картошка ва нахуд кишт намудааст. ӯ мегӯяд ки дар натиҷаи заҳмати имсолаш ҳосили ҳамаи зироатҳо хуб гаштаасту маҳсулотҳои тару тозаро ҳамарӯза вориди бозорҳои маҳаллӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои наздик мегардонад. 4 гектар замин дорам ка ина кишти такрорира тарбуз коридем. Аввалаш ба пиёз корида будем, ай пиёз 60 тонн ҳосил гирифтем. Ина ҳозираш ба тарбуз дадурин тарбуз ба номаш холер, ай 1 гектараш 20 тонн тарбуз гирифта истодем. Айсин пахта коридагим 1 гектар я 25 сто ҷихорӣ коридагим, поён ба 20 сто шолӣ коридагим кишти такрорира. Ам хеле хосирои хушро гирифта истодем. Барои ҳосила гирифтан деҳқон бояд хушро обработка кардан дар кор. Акун дориё нағз додан дар кор. Вақташ ба ова да вақташ додан дар кор. Камолиддин Ҳаитов воқеан нозукиҳои парвариши палагро дар заминҳои лабташнаи лалмӣ хуб медонад ва ин таҷрибаро ӯ мурри замон аз худ карда имрӯз онро ба дигар деҳқонон меомӯзонад. Дар ҳамин давоми сол мо мана 2-3 ҳосил кишт мекунем. Яке аз он пахта, пиёз, картошка, тарбуз, мана кишти такрорӣ чӣ хеле мебинем 150 гектар мо кишти такрорӣ ба вай расондем ки хоб ин ҳосилнокӣ яъне ки 200 центнерро дар бар мегирад. Аз ҳар 1 гектар мисол 100 центнери мо ҳосили тоза рӯёнда мегирем. Мана боз ба пахта парварӣ мо бисёртар кишти пахта хати мо бисёртар сару кор дорем. Баъд ана ҷувори макка, лӯбиёгиҳо дар маҷмӯъ киш мекунем. аҳли кишоварзони ин хоҷагӣ аз ҳар як порчаи замин самаранок истифода бурда боз ният доранд солҳои оянда заминҳои киштро зиёд карда ҳамчун дар заминҳои бекорхобидаи хоҷагӣ боғи мева бунёд намуда истеҳсоли маҳсулотро афзун намоянд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.